ассалому алайкум ба ҳама подписчикои Саудотеҷа ва мухлисои бачаи очкидор. Бардруи азиз, ҳама каса созен тинҷен, афашко шумо созен тинҷен, зинда бошен. Имрӯз 21 апрели соли 2025 1000 рубли урусӣ баробари ба 134 сомонӣ. Бардруи азиз, дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои арзона қабул кардем бо нархи арзонане ки ҳамаш. Бардруи азиз, марҳамат то охири видеоро тамошо кунед, ана ягон хонаи заминӣ ё квартира шумода маҳқул мешавад. Ва бардруи азиз, форатон ки ай ҳами канали ман мошин, хона ё квартираҳои арзон бихарен, инем поёнда кнопкаи подписатсия ку бардруи азиз ҳамура биҷиқен, ке ки мисол ман видеои нав дар YouTube мондам шумода мерава. Инем поёнда кнопкаи подписатсия ку бардруи азиз ҳамура биҷиқен. Ана ака мерим устуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, лабай мошиноро дидед? ҳо дидум. Ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. Дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. бача ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр даромада, дигар ҷойҳо, ноҳияҳои гирду атроф ва умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. не гарантия. бале, нувера ҳакои бобош шумо фаҳмидед. ин рақамҳои телефон дар ҳамин зери видео навиштагӣ бидаҳед. шумо ҳам занг бизанед, дар хонатон чойи талх хӯрда истироҳат кунед, бор худаш меомадай. бардруи азиз, якум хонаи имрӯзаро гап мезанем. илтимос лайкҳоро биҷиқем барои меҳнатҳои мо. бардруи азиз, хонаи десен қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ, совхози Турдӣ, деҳаи Сомониён. 8 сотиқ заминаи 3 дархонаи времянка кардагӣ. бардруи азиз, мақсад ҳами 3 дархонаи времянка ремонти нав дора бо 4 дархона ва кайлдориш фундаментош рехтагӣ. суни азиз, ҳуҷҷатош мега 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхона оғил дора. гирди хона маҳкам, мактаб, ана масҷид, раи калон наздикай. бардруи азиз, чӣ хеле ки гуфтем, ана 3 дархонаи времянкаи тайёр дора бо 4 дархона ва кайлдориш фундаментош рехтагӣ. ана 3000 дона сменблоки дигарам дорад. суни азиз, ана нархи ҳами хонае ки тамошо кардесен 180 000 сомониш мега. 180 000 сомонӣ ба пули русӣ 1 330 000 рубл мешавад. номерои телефонаш бардруи азиз дар рӯи экран ҳастай. дар мисол ҳами рақамҳо бо ватсап ҳам дора. занг бизанед бардруи азиз, хонаи арзона аз ноҳияи ҳамадонӣ бихарен. совхози Турдӣ штабдай, деҳаи Сомониён. маълумотш бардруи азиз дар рӯи экран навистагиам. касе ки мисол моро ай тикток тамошо мекуна, маълумоти ҳами хона дар поёни ҳами видео мешавад. марҳамат, харидорои аниқ занг бизанед, бо савдо мешавад. бардруи азиз, апашкоҳо мегзарем ба диюм эълони имрӯза. марҳамат, гӯш кунед. хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Фархор, деҳаи Уртабыз, қариби район дад. суни азиз, ноҳияи Фархор, деҳаи Уртабыз, мақсад ки ҳами соҳиби хона гуфтад ки қариби район. ана 8 сотиқ заминаи 3 дархона кардагӣ. ремонташ коробка мебошад. чӣ хеле ки дар сурат десен, светш ҳастай мегава, овша мегзаронӣ. ҳуҷҷатош 100%, мактаб, магазин, балниса, молбозор наздик бидай. бардруи азиз, нархи хонара беҳад арзон гуфтесан. ай сабабе ки мисол залул мондагианд, срочни пулшон дар корай. нархи хонара 80 000 сомонӣ мега. 80 000 сомонӣ. ва соҳиби мошин гуфтагие ки ягон портердаам боша, алиш мекунем. бардруи азиз, мисол барои нархиш бо арзон мекуна. 3 рақамҳои телефонаш амондагӣ. марҳамат, касе харидори аниқен, метавонед ки занг бизанед. 80 000 сомонӣ хонаи арзона аз ноҳияи Фархор бихарен. нархи зур айне ки
як хонаи арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунем. Бардуи азиз, лайкҳоро фаромӯш накунед. Бардуи азиз, хонаи дестен қарор дорад дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора. ай политехника мақсад ами то хонара 6 километр дур будай. Соҳиби хона гуфтагия ки 6 километр то политехникама. 5 сотиқ заминаи дар хона кардагӣ, ремонти хонаҳо миёна будай, об свеч мега ҳастай, каҳдон хона дорад суни азиз ва ана хона ҳуҷҷатам доштай. гирди хона ба забор маҳкам кардагӣ, нархи хонара 270 000 сомонӣ мега. 270 000 сомонӣ. Бардуи азиз, чӣ хеле гуфтем, хона дар шаҳри Ҳисор, шаҳраки Шарора, ана 6 километр то политехникама будай. номери телефонаш ҳаст, касе харидори аниқен, занг бизанен, бо арзон мешава. бардуи азиз, апашкоҳо барои дастгирӣ кардани канали Саудотеҷе як дона лайки бепла биҷихен. касе дар канали мо меҳмонен, подписатсия кунен. агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонен ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунен. мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. бадруи азиз, дар ин видео квартираҳои арзонам ҳастае. бароям то охири видеора ёнбош кунед, тамошо кунед. дӯстони азизам, хонаи дестен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қорғонтепа, маҳаллаи Ҳоҷи Шариф гуфтагиай. 4 сотиқ заминаи дар хона кардагӣ, ремонташ коробка мебошад. соҳиби хона маълумот додагиай ки ана срочна, мисол касе успед кард мега ош шава. хона дар наздикӣ бозори Ҳоҷи Шариф қарор доштае. дар хона дар хонаи 5 басед суни азиз, як ҳоҷатхона, як кухни, як ҳамом дорад суни азиз. заминаш мега қариб 4 сотиқае. бардуи азиз, нархаш 220 000 сомонӣ бидай. 220 000 сомонӣ. хона дар шаҳри Бохтар, наздики бозори Ҳоҷи Шариф суни азиз. харидорои аниқ зангш бизанем. ана ака бачаҳо, ча квартираҳои арзон дар гузаштем. квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, поёни вокзал. духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 42 метри квадратӣ. доми новостройка квартира бардуи азиз нав ремонт шудагия мега. соҳиби квартира маълумот додагиай ки ана духонага мега дар шаҳри Кӯлоб, поёни вокзал, 3 мошина қарор дорад. нархи квартира суни азиз 270 000 сомонӣ мега. касе харидор бошен бо таргават, яъне ки арзон мекардай. 270 000 сомонӣ, духонага, 3 этаж дар шаҳри Кӯлоб. харидорои аниқ числаи видеора нигоҳ кунем, барвақттар боша занг бизанен. ва бардуи азиз, форатон ки мисол видеои ма шумо да бирава, мисол подписатсия кунен, ки мисол ма видеои нав кардам, дар YouTube мондам, сразу шумо да уведомление мерава. барои бардуи азиз бисёр мегӯям ки числаи видеора нигоҳ кунем, барвақттар боша, баъд занг бизанен. агар подписатсия кардагӣ бошен, мисол як моҳ 2 моҳ пас тамошо намекунен, ҳамиз пагашта мумкин тамошо кунен ё ҳам бегашта. бардуи азиз, квартира дестен қарор дорад дар шаҳри Турсунзода, 4 микрорайон. духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад, 50 квадратай. дом новостройка квартира нав ремонт кардагӣ, чӣ хеле дастурат десен. соҳиби квартира маълумот додагиай ки ана срочна квартираи фурӯшӣ дар 4 микрорайон, духонага 4 этаж, 50 квадрат суни азиз. ана ҳама чизош наздикай, мисол мана мактаб, садик, ҳама чи наздикай. нархи квартира 288 000 сомонӣ мега. 288 000 сомонӣ. харидори аниқ марҳамат бардуи азиз, метавонед ки занг бизанед, квартираи арзона аз шаҳри Турсунзода, яъне ки Айрегар бихарен. нархи зур яъне ки бардуи азиз, ремонт чанд фасон буда, яъне ки бардуи азиз, апашкоҳо барои дастгирӣ кардани канали Саудотеҷе як дона лайки бепла биҷихен. касе дар канали мо меҳмонен,
подписаться кунед. Агар ягон кас мошин, хона, квартира ё ягон чи дигар барои фурӯш дошта бошен, метавонед ки ҳамин рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунед. мо дар видеои оянда рекламаи зуруш мекунем. бисёри бардро апашкоҳо ай Тоҷикистон ай Россия гуфта буданд ки ягон квартираи арзон аз шаҳри Бохтар яъне ки Қарған бимонед. марҳамат бардрои азиз ина гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа, тарафи ТЭЦ гуфтагиай. Духонага квартира дар 6 этаж қарор дорад, 50 квадратай, доми навастройка, квартира нав ремонт кардагӣ. соҳиби квартира маълумот додагиай ки ана хона дар шаҳри Бохтар дар пушти ҳамоми ТЭЦ будай, 50 квадрат ҳамом, кухни отдельни бардояз, яъне ки ҳамому кухниш ҷудо будай. Духонага квартира мега. маълумоти пуррара ба телефон мегиред. бадруи азиз, нархи квартира 280 000 сомонӣ мега. 280 000 сомонӣ. харидору яниқ марҳамат занг бизанед, квартираи арзона аз шаҳри Бохтар бихаред. бардруи азиз, аз куҷо хонаи заминӣ, аз куҷо квартиратон дар кора, комментарияи ҳамин видеода бинависен. мисол то чанд сма дар кора бинависен. бардруи азиз, квартира десен қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ. якхонага квартира дар 1 этаж қарор дорад, 30 квадратай, доми навастройка, квартира бардруи азиз ремонти миёна дорад. бардруи азиз, чӣ хеле гуфтем шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, мақсад ана гуҷои Фирдавсия гуфтагӣ нест. ана нархи квартире ки тамошо кардесен 335 000 сомонӣ мега. 335 000 сомонӣ. маълумоти бардруи азиз асосиша дар рӯи экран нависагием. касе харидори аниқе, метавонед ки занг бизанед. хайнам хеле бардруи азиз, апашкоҳо ибад навори хонаҳои фурӯшӣ имрӯза. аз куҷое ки хона ва квартираҳои арзонак муроид кардан, ҳаракат кардем барои шуморо нархи навошро нагуфтем. фикр мекунем ки хай нархҳои соз буд, на ягон хонаи заминӣ ё ягон квартира шумода маъқул шид. хай бардруи азиз, ака маъқул шид нашид, барои дастгирӣ кардани канали Сауду ТЖ, яъне ки бачаи ачкидор я дона лайки бепала бичқен. касе бардруи азиз дар канали мо меҳмонен, форатон ки ана видеои нави ма шумода баравад дар канал ин поёнда кнопкаи подписатсия ку бардруи азиз ҳамора бичқен, зангулача мебарад, зангулачаро бологӣ дамонед, ки ки ма видеои нав мисол дар YouTube мондам, телефони шумода нерава. ва бардруи азиз, ягон кас мошин, хона ё квартира дошта бошен, инами рақамҳода танҳо дар WhatsApp равон кунед. мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. ва гап бисёр намезанем то видеоҳои оянда. бардруи азиз, худованд мо шуморо нигаҳбон боша. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.